Ҳамашон мераванд, адел мераванд, ягонш мераванд. Фақат мо отношения кун мега, мо кори табуд мекунем. Инаи нидои зани кулобӣ ай. Ҳамлое ки пешвои миллат мегӯянд, милисаҳо дар Кулоб мегӯянд, ки биё, аввал як бор қатима ягон кор ку, ба ман кори тура буд мекунам. Бо дар синат биза, пешвои миллат бигӯ. Мо отношения ку, мо кори тура буд мекунем. Милисаи дуруни адел мега. Чикор мекунӣ? Месазан, Москва кор кунӣ мераванд. Барои чӣ? Барои ки мардакошон ҳамаш гирд кишидаги. Ҳамаш. Ҳамия. Фақат мезананд, кайф мекунанд, хоб зан табало мондагӣ. Фаҳмиди ака? Фаҳмиди ака, мардонагира? Ғайрата диде, баномусира диде ака? Хитона пурсен, ҷавобша худон бигин. Бачаҳои Кулоб, хитона хитон пурсен, биге: ман мардум? Агар ҷавоб доди дар худат, ки ту мардӣ, гиряи ҳами хоҳару модарта пок карда натонистӣ, пас хита ҷавоб гӯ, ки мард нестӣ. Агар ту гиряи ҳами модару хоҳарта тоза карда тонистӣ, пӯшиша гирифта тонистӣ, баъд хита мард бугӯ. Натонистӣ пӯшиша гирифта, ай дасти Раҳмонов, ай дасти мақомот, ай дасти милисош. Дидеста э гапоша? И гапи ман нестай, и гапи хоҳар айдуни Кулоб гап задестай. Барои ҳамқа шумо дига изоб кашед. Иншоаллоҳ, ки аз ин зулм наҷот меёбед. Аз ин зулм ана ҳамин машербачаҳои Кулоб имоншон меҷӯша, ки барои як наҷдаи як зан Расули Акрам аҳдша шикаст. Агар ҳамин бачаҳои Кулоб, ҳамин мардонаҳои Кулоб, кихтона мард мегирен, ба гиряи зан ва модари кулобӣ агар дилтон насӯза, инами зани худмона, ки инами хоҳару модари худмона, ки гиря дора барои мо, барои Раҳмонов аз зулмаш гиря дора.